тақрибан аз 1/3 аҳолии кураи замин гирифтори бактерияи ин беморӣ мебошад. Аммо танҳо як қисми ками сироятёфтагон, онҳое ки дорои масунияти сустанд, хавфи гирифторӣ ба онро доранд. мувофиқи маълумоти созмони умуми ҷаҳонии тандурустӣ, танҳо дар соли 2015 тақрибан 10,4 миллион ҳолати нави беморӣ дар саросари ҷаҳон рух додааст. 60% гирифторони ин беморӣ дар кишварҳои чун Ҳиндустон, сипас Индонезия, Чин, Нигерия, Покистон ва Африқои ҷанубӣ вомехӯранд. салом дӯстони азиз, мавзӯи барномаи имрӯзаи ганҷи бебаҳо ба бемории бо номи маъруфи сил бахшида мешавад. бемории сил асосан ба шуш осеб расонида баъзан ба узвҳо ва системаҳои дигар низ асар мегузорад. агар ин беморӣ низ ба қатори бемориҳои паҳншудаи олам ворид шуда бошад, пас сокинони кишвари мо аз чунин беморӣ то кадом андоза огаҳӣ доранд? сараввал пурсиши сари роҳии мо. бемории ба русӣ туберкулёз мешавад. барангезандааш бактерияи кох, микобактерияи коха мебошад. нишонааш сулфа мешавад, бисёртари сулфа мешавад, рангрӯи падида мешавад, таби баланд мешавад, иштиҳо гум мешавад, шуш бисёртар чи зарар мебинад. нишонаҳош сулфа, сулфаи хушк, ҳарорати бадан, кам вазнӣ. این بیماری اساساً با عضو شش آدم ضرر رسانده. عضو شش آدم را تا آن درجه میرساند که نفس کشی قیین شده شش را سفید میگرداند. Туберкулез особо опасная инфекция, которая передается воздушно-капельным путем. В основном такие больные отделяются от других больных в специальных лазаретах. В основном его отличие от других болезней то, что быстро распространяется среди населения. соли 1882 дар олмон Роберт Кох пас аз 17 соли кор дар лаборатория барангезандаи бемории силро кашф намуд, ки онро бациллаи Кох ва ё чӯбча микроби Кох номиданд. ҳангоми зери микроскоп таҳқиқ намудан балғами шахси гирифтори бемории сил, ӯ барангезандаеро пайдо кард. ҳоло духтурони силшинос аз истилоҳи микробактерияи бемории сил истифода мебаранд. бактерияи сил аз инсон ба инсон тавассути ҳаво ва оби даҳон паҳн мегардад. барои сироятшавии инсон танҳо нафас кашидани миқдори камтарини чунин бактерияҳо кифоя аст. тақрибан аз 3/1 аҳолии ҷаҳон дорои бактерияи сили ниҳонӣ мебошад. хавфи гирифтор шудани онҳо ба беморӣ дар тӯли ҳаёти худ 10%-ро ташкил медиҳад. аммо ба шахсоне ки системаи масунияташон заиф аст, мисли беморони вируси норасоии масунияти бадан, нокифоягии ғизо, диабет ва ё тамокукашӣ, хавфи баси зиёди дучоршавӣ ба ин беморӣ таҳдид мекунад. чӣ боис шуда ки одамон ба бемории сил дучор меоянд ва он чӣ нишонаҳо дорад? нишонаҳо яъне ки аломатҳои бемории сил ин сулфаи дарозмуддат, яъне ки зиёда аз 2 ҳафта, дарди қафаси сина, нафастангӣ, баландшавии ҳарорати бадан, хусусан дар вақтҳои бегоҳи рӯзӣ, инчунин арақкунии бадан ва дар ҳолатҳои дер муроҷиат кардан низ хунтуфкунӣ, хунпартоӣ аз тарафи беморон низ мушоҳида мегардад. шарт нест ки дар як шахси бемор ҳамаи ин нишонаҳо пайдо шаванд. кифоя аст ки сулфаи давомдор бошад ва яке аз ин нишонаҳо ҳатман бояд он шахс ба табиби ҷои зист муроҷиат карда аз муоина нисбати бемории сил гузарад. беморон аввало ба духтури оилавӣ муроҷиат мекунанд. дар ҳолатҳое ки аз шикоятҳои бемор муайян мешавад ки нишонаҳои бемории сил дар бемор дида мешавад, дар ҳамон ҳол беморро барои гузаштани акси рентгенӣ ба мо равона карда мешавад. хушбахтона имрӯз дар ҷумҳурии мо тамоми имкониятҳои ташхису табобати бемории сил ба даст омадааст, мавҷуд аст. таҷҳизотҳои хеле ҳозиразамон ва хеле дақиқ вуҷуд доранд ки бемории силро дар давоми 2 соат ба мо ташхис карда медиҳанд. яъне ки аз шахсоне ки бемор ҳастанд, нишонаҳои бемории силро доранд, яъне сулфа доранд, сили шуш, яъне ки ба сили шуш гирифторанд, ба табиби ҷои зист муроҷиат мекунанд ва дар он ҷо балғами худро барои таҳлил месупоранд.
و در این تجهیزات یعنی تجهیزات جینی اکسپرت اون بلغم تحلیل کرده می شود در مدت 2 ساعت و چوبچه میکروب سیل دریافت کرده می شود و نه تنها بیماری سیل در مدت کوتاه تصدیق می شود، اینچنین مطابقت همون چوبچه میکروب سیل یعنی استواری آن با داروهای ضد سیلی را نیز نشان می‌دهد که برای ما این خیلی آسان است نسبت تعیین نمودن رجای طبابت به بیمار. зиёда аз 95% фавтидагон аз бемории сил дар кишварҳои камдаромад ё даромади миёна дошта рух медиҳанд ва ин беморӣ яке аз 3 сабаби асосии марги занони аз 15 то 44 сола дар чунин кишварҳо мебошад. бемории сил барои одамони бемор азоб меорад ва дар онҳо ҳисси тарсу ҳаросро ба вуҷуд меорад. ҳанӯз дар миёнаи асри гузашта барои беморон чунин тавсияҳо менамуданд: хӯрок, истироҳат, офтоб ва ҳавои тоза. нест кардани чӯбҳои коҳ хеле душвор аст. ба бемор лозим аст ки дар як вақт дар тӯли моҳҳои дароз якбора аз чанд дору истифода барад, дар баъзе ҳолатҳо шояд то 2 сол тӯл кашад. гузашта аз ин на ҳама беморон режими табобатро риоя мекунанд. дар натиҷа муқовимати дороҳо ба вуҷуд меояд. доир ба табобати бемории сил мутахассисон чӣ мегӯянд? таваҷҷӯҳ кунед. 2 намуд бемории сил дорем, яъне ки беморони силе ки бо доруҳои асосии зидди силӣ ҳассос мебошанд ва беморони силе ки мутобиқ гашта, яъне ки бо доруҳои асосии зидди силӣ мутобиқ шудаанд. беморони силе ки бо доруи асосии зидди силӣ ҳассос ҳастанд, табобати онҳо аз 6 то 8 моҳро дар бар мегирад ва дар ин муддат пурра шифо меёбад. беморони шакли мутобиқ гашта бошад, то 24 моҳ табобати онҳо қарор мегирад ва ногуфта намонад ки мо аз соли 2015 баъд аз ба итмом расидани барномаи дуюми ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил, нақшаи миллии стратегии оиди ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил тасдиқ карда шуд дар ҷумҳурӣ ки мо айни ҳол дар асоси ҳамин нақшаи миллии стратегӣ фаъолият карда истодем ва табобати шакли мутобиқ гаштаи сил, ҳамун бемороне ки ба доруҳои асосӣ мутобиқ гашта ҳастанд, аз 24 моҳ айни ҳол ба 12 моҳ расонида шуд ки ҳамин беморон шакли мутобиқ гаштаи бемории сил аз 9 то 12 моҳ табобатро дар бар мегирад ва чӣ хеле ки қайд кардем, аз 24 моҳ ба 12 моҳ расонида шудааст. аз рӯзе ки ташхиси сил муайян гардид, дар тамоми муҳлати табобат ҳама гуна ташхисҳо, ҳама гуна муоинаҳо ва доруҳои зидди силӣ барои бемор ройгон пешниҳод карда мешаванд. агар бемори сил микробхориҷкунанда бошад, яъне ки барои атрофиён хатарнок бошад, то қатъ шудани микробхориҷкунӣ бемор бояд дар беморхона табобат гирад, то ки барои аъзоёни оилаю барои атрофиён хатар эҷод накунад, яъне бемориро паҳн накунад. вақте ки микробхориҷкунии ӯ қатъ шуд, давоми табобатро ба ҳузур метавонад дар муҳити оила дар хонаи худ қабул кунад ва шифои комил ёбад. дар ҳолати нофаҳмо будани акси рентгенӣ инчунин мо метавонем ки бо чароғ аз пушт мондан дар шушҳо мушоҳида кунем ки дар бемор доғи бемории сил дида мешавад. ё дар ҳолати нофаҳмо будани боз дигар намуди ин метавонем ки бо дигар ранг мо ин бемори вайро муайян кунем ки дар ин бемор дар қисмати поёнии шуш доғи сахтшудаи бемории сил дида мешавад ва инчунин ғафшавии решаҳои шуш дида мешавад. дар дастгоҳҳои қаблӣ мо истифода бурда мешавем, дар он ин гуна коргузориҳо карда намешуд. дар озмоишгоҳи мо маводи сарфшаванда аз тарафи табибони силшинос интиқол дода мешавад. баъди интиқол шудан дар озмоишгоҳи мазкур 2 намуди ташхис гузаронида мешавад. яке аз онҳо озмоиши олудаи балғам ва дигари тести молекулярӣ барои дарёфти бемориҳои сил бо шакли мутобиқ гаштаи сил. воридшавии маводи ташхисшаванда аз тарафи силшиносон интиқол дода шуда, албатта бо роҳхат, дар роҳхат нишон дода мешавад ки ба кадом усул гузаронида шавад.
یکی اصول آلوده بلغ هم که با واسطه میکروسکوپی گذرانده می شود. دیگری که تست مولکولیاری با واسطه دستگاه جین اکسپرت که در آن دو نمود بیماری سیل دریافت می شود، یعنی بیماری سیل حساس و دیگر بیماری شکل مطابق گشته سیل. طبوبت از حساسیت همون چوبچه میکروب وابسته است. اگر چوبچه میکروب سیل به داروهای اساسی یعنی به داروهای قطار یکم میگوییم و حساس باشد، طبوبتش نسبتاً آسانتر، یعنی مدت طبوبت نیست کوتاه‌تر. در 6 ماه میتوانیم به بیمار شفا بخشیم. ولی اگر بیمار به سلامتی خود خنک نظری کند و به طبوبت رعایت نکند، در طبوبت به تنفس جای دهد، البته این چوبچه میکروب ها به خود شکل استوار رو میگیرند و اون داروهای اساسی به آنها تاثیر نمیکند و البته هم مهلت طبوبت درست‌تر میشود و هم طبوبت مشکل تر میگردد. در میانه سالهای 50 امگذرانی کودکان نوزاد بر ضد بیماری سیل تا سال 1962 حتمی بود. در سال 1985 برای امگذرانی کودکان نوزاد با دوره پس از تولد واکسن BCG پیشنهاد کرده میشد. акнун мегузарем доир ба вазъи гирифторӣ ба бемории сил дар кишвари мо. албатта чун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳар омил барои саломатии мардуми мо низ таъсиргузор хоҳад буд. дар тоҷикистон гирифторони бемории сил чӣ гуна муайян карда мешаванд ва омори ин бахш чӣ тавр аст? бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон бо ба даст омадани аввалин имконатҳо ҳанӯз аз соли 2002 барномаи мубориза бар зидди бемории сил дар ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардид, ки оғоз аз соли 2002 ва зина ба зина тамоми шаҳру ноҳияҳо то соли 2007 ба ин барнома фаро гирифта шуданд. аз ҷумла муассисаҳои ислоҳии ҷумҳурии тоҷикистон низ ба ин барнома фаро гирифта шуданд ва бо дастгирии шарикони рушд ва дигар барномаҳо доруҳои зидди силӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ройгон ворид гардида, тамоми беморон сари вақт ба табобат фаро гирифта ба табобат ҷалб карда шуданд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мусоидати вазорати тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон дастгоҳҳои рентгении рақамӣ муосир дар хизмати мо мебошанд. чуноне ки ба шумо нишон дода шуд, дар ҳолати кам бе сарфи зиёдатӣ беморҳо аз акси рентгенӣ мегзаранд. чунончи дар дастгоҳҳое ки қаблан истифода бурда мешуданд, химреактивиҳои зиёд ва инчунин бо сифати паст акси рентгенӣ дастрасӣ ба беморон мешуд. дар айни ҳол дар рентгени рақамӣ химреактивҳо истифода бурда намешаванд ва дар ҳолати кам бо сифати баланд акси рентгенӣ гузаронида мешавад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хушбахтона имрӯз ба мо муяссар гардид ки паҳншавии ин бемории силро боздошт кунем ва ҳатто каме аллакай ба рӯ ба коҳиш омадааст беморшавӣ ва фавт аз бемории сил. бемории сил на танҳо дар худи шуш мешавад, ҳаст бемории сили ғайри шушӣ. имрӯз дар ғайри шушӣ гуфтаму мегзарем сили устухонҳо, сили ғадудҳо, лимфағадудҳои гардан, сили шикам, сили рӯдаҳо, сили ҷигар, сили устухон бисёртар мо вай мекунем. сили устухон мешавад дар худи сутунмурра аз мӯҳрои гардан, мӯҳрои қафаи сина, мӯҳрои миён, сили пайвандҳои калон ки пайванди косорон, пайванди зону, пайванди буҷилакҳо мешавад. аломатҳои бемории сили пайванд ва устухонҳо ҳароратбаландӣ субфибрили то 37-37.5, харобшавӣ, арақкуни шабона бисёртар, дард дар пайванди касалбудагӣ, камҳаракатӣ ва маҳдудияти ҳаракат дар он пайванде ки бемор мешавад.
таҳлилҳои оморӣ нишон медиҳанд ки соли 2018 дар тоҷикистон 5975 ҳолати гирифторшавӣ ба бемории сил ба қайд гирифта шуда буд. ин нишондиҳанда соли 2017 6279-ро ташкил медод. шумораи фавтидагон низ сол аз сол коҳиш ёфтааст. дар ҳар барнома дар баробари маълумот додан доир ба таърихи пайдоиш, гирифторӣ, ташхису табобати ин ё он беморӣ, ҳамчунин дар бораи вазъи гирифторӣ ва тадбирҳои вобаста ба он дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ мавод пешниҳод мекунем. имкон ёфтем каме дар муассисаҳои тиббии мубориза бо ин маризӣ, аз ҷумла муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳиҳои қафаси сина наворгирӣ кунем. муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳиҳои қафаси сина имрӯзҳо вобаста ба пешрафти соҳаи тиб ва дастовардҳо шароити хуберо барои табобат фароҳам овардааст. бояд гуфт ки тӯли чанд соли охир ин марказ бо техникаю таҷҳизоти ҳозиразамон муҷаҳҳаз буда ҷиҳати шифо ёфтани беморон ҳамаи тадбирҳо андешида шуданд. утоқҳои табобатӣ, ҳуҷраҳои беморон ва дигар шароитҳои лозимаи фароҳам оварда имкон медиҳанд ки беморон сари вақт шифо ёфта ба манзилашон баргарданд. дар худи марказ гӯем ки барои муолиҷаи ташхиси беморони гирифтории сил имрӯз ҳамаи таҷҳизотҳое ки барои ташхиси ошкорсозии бемории сил, барои идома додани муолиҷаи бемории сил лозим ҳастанд, шароити пурра муҳайё ҳастанд. ҳама беморое ки имрӯз дар худи маркази миллии бемориҳои сил ва ҷарроҳии қафаси сина бо рохати марказҳои силии шаҳру ноҳиё бистарӣ карда мешаванд, онҳо гӯем ки ба пуррагӣ тамоми ташхису табобату муоинаву барои беморон гӯем ки дар шароити дар сатҳи баланд шароит шудагӣ ҳастанд. дар ман бисёр беҳолатии системи умумии бадан, нафастангӣ беиштирӣ мушоҳида шуд. ман ба дард дар қафаси сина бисёр азият кашидам аз ҳамин дард. нафастангӣ бисёр ба ман вай кард. душвори нафаскашим душвор шуд. ба духтурои ваймон духтурои бемориҳои қалб муроҷиат кардам. дар аввал ба ман рентгенографияи қафаси сина гузарондам. диданд ки дар онҷо дар наздикии дил дар танаи стул муҳрам ҳамин хеле ба монанди абсес гуфтани вай будааст, касал. баъд аз онҷо маро ба маркази миллии ҷумҳурии Тоҷикистон равон карданд. дар онҷо ман аз томография, компютери томография гузаштам. дар онҷо маълум шуд ки ба ман кадом касало вай шудааст. баъд ба назди духтури табобатиам фиристодан. он кас дар натиҷаи таҳлилу ваё ба ман маслиҳат доданд ки бояд дар шуъба бистарӣ кунам. муддати 5 моҳ аст ки ман табобат мегирам. ина ҳамагӣ ина 2 ҳафта баъд аз 2 ҳафта ҷарроҳӣ ман уже худамро хеле хуб ҳис мекунам. به مراجعت کنم خود اول نفهمیدیم مثلا دیگر خیلی چی گرفتیم طبابت گرفتیم خیلی بهبودیه. муомилаи муоширати духтурон ва дигар кормандон бо беморон гарму самимӣ аст. худи мавзеи ҷойгиршавии марказ ва муҳити он аллакай дар дили ҳар бемор шӯълаи умедеро ҷиҳати зудтар шифо ёфтан бедор мекунад. бояд гуфт ки ин бахш ҳамеша зери назари давлату ҳукумат қарор дошта барномаи миллии ҳимояи аҳолӣ аз бемориҳои сил қабул гардидааст. тамоми намуди ҷарроҳие ки дар худи шуш мегзарад ягон монеагӣ барои гузарондани амалиёти ҷарроҳӣ то ҳол дар марказ ягон нашудааст ки ки бемории мушкила бошад ҷарроҳӣ карда нашавад. тамоми ҷарроҳие ки дар худи қафаси сина шуш силда мегзарад мо ҷарроҳиёро мекунем аз оддитарин саркарда то мураккаб буданша. ба аломатҳое ки дар шӯъбаи ҷарроҳии сили шуш муроҷиат мекунад бемороне ки
дар ҳолате ки пневмоторакс меган худи кафидани шуш муроҷиат мекунад, бистаришон мекунем, баъд найчагузории қафас сина гузаронида мешавад. боз бемороне ҳаст ки обгирӣ байни пардаҳои шуш аз ҳарду тараф мешавад, баъзан як тараф мешавад, маҳдуд гашта ҳаст ки бистаришон мекунем. боз бемороне ки табобати зиддисилира ба пуррагӣ табобат гирифтаанд, сиҳат шудаанд, ки ба монанди дар шушҳо пневмофиброзҳои сахтшуда, сили судабандии кокидори қисми болои шуши рост ёки мешавад ки ҳам дутарафа мешавад. онҳоро ягона роҳи пас пурра шифо ёфтаган аз сабабе ки дар бемориҳо хунпартоӣ ёки бартараф кардани манбаи сироят мо амалиёти ҷарроҳӣ мегузаронем ва монанди бурида гирифтани қисми мақсад қисми болои шуши рост, дигар беморие ҳаст ки қисман амалиёти ҷарроҳӣ бурида мегирем. мо дар ҳар намоиш доир ба чораҳои беҳдоштӣ ба хотири гирифтор нашудан ба ин ё он беморӣ сухан меронем. яъне барои гирифтор нашудан ба бемории сил мутахассисон чӣ тавсия медиҳанд? идомаи намоиши моро тамошо кунед. бо ҳаст шахсое ки ба бемории сил гирифтор мешаванд, ин кадом шахсиятҳо ҳастанд? гуфтем майнушҳо ҳастанд, сигаркашҳо ҳастанд, одамое ки доим дар ҳолати асабоният, стресс қарор доранд, депрессия қарор доранд. дар ҳолате ки гӯем ки ғизоҳои гӯем ки чӣ сари вақт ғизои солим истеъмол намекунанд. вақте ки гӯем ки агар сигаркашӣ бошад, агар қобилияти бадани мо ба 100% баробар бошад, аллакай аҳамиятие ки 10% қобилияти бадан суст мешад. уҷа асабоният ки бошад, ҳисоб кунед ки ҳамихел заиф шуда ҳамон чипша микроб дар бадани мо ҳаст, чӣ кор мешавад? Фаъол мешавад. ӯ солҳо гӯем ки интизор шуда меистад ки кай ба ӯ имконият мешавад ки ӯ чӣ кор кунад? ба шакли фаъол ба бемор гӯем ки таъсироти худша расонад. барои ин мо бинандагони гиромида бо гуфтанӣ ҳастем ки бояд ки мо бо ташаккули тарзи ҳаёти солим роҳ диҳем, ба сари вақт ғизоҳои солим ки бештар аз витаминҳо, сабзавотҳо ҳастанд, чарбҳо ҳастанд, бештар гӯем ки ба мувофиқи шароит истифода бурдан. аз беҳуда асабониятшавӣ худдорӣ кардан дар кор. ва инчунин корҳои фаъолияте ки мо мекунем дар меъёр бояд бошад. ҳаст ҳолатҳое ки мисол гӯем ки корҳои вазнини ҷисмонӣ мекунад ки дар ин ҳолат ҳам организм заиф шуда ба ин бемориҳо гӯем ки гирифтор мешад. ҳангоме ки дар беморон пайдо шудани дардҳо ба назди духтурони табибони халқӣ бо маслиҳатҳои хештаборошон рафта бе ягон ташхису бе ягон аксҳои томографии рентгенӣ табобатҳои халқӣ мегиранд, бенатиҷа дар ҳолате ки оризуҳо зиёд мешаванд дар бемор, фасодхалтаҳо, деструксияҳо ба монанди кӯзапуштӣ пайдо шуданашон баъд ба беморхонаи мо муроҷиат мекунанд. аз ҳамватанон хоҳиш карда мешавад ки ба ҳамин чизо диққат диҳанд, сари вақт муроҷиат кунанд, табобатҳое ки лозима ҳастанд ҳамон табобатҳоро бигиранд. хушбахтона пас аз 50 сол дар ҷаҳон доруҳои нави зиддисилӣ кашф шуданд ки ин имконият дод ҳамон шаклҳои мутобиқгаштаи сил ки гуфтем дар давоми 2 сол табобат мегирифтанд, ҳамин муҳлатро каме кӯтоҳ гардонанд ва имрӯз дар ҷумҳурии мо низ ин барномаҳо ворид шуда истоданд ва ин шаклҳои мутобиқгаштаи сил дар давоми 9 моҳ табобат карда мешаванд ва шифо меёбанд. ин хеле имконияти хуб аст имрӯз барои беморони мо, барои умед бастан ба шифоёбию ба ояндаи нек. ҷарроҳӣ дар кадом ҳолат карда мешавад? ҷарроҳӣ дар ҳолате карда мешавад ки бемор пурра табобати зиддисилиро мегирад ки дар худи шуш ягон нуқсон агар бонд қисман мешавад, ёки дар қисми болои шуш ёки дар мобай
барои пурра аз байн бурдани манбаи сироят амалиёти ҷарроҳӣ гузаронда мешавад. амалиёти ҷарроҳӣ гузаронда шавад ки дории зидди сила истеъмол накунад, ҷарроҳӣ бебарор мешавад. ҳатман бояд ҷарроҳида доруи зидди силра истеъмол кунад. мегӯянд ки саломатии ҳар шахс дар дасти худи уст. ба роҳ мондани тарзи солими ҳаёт гарави дучор нагаштан ба бемориҳои гуногун мегардад. аминем ки шумо низ ба қадри саломатии худ мерасед, онро ҳифз мекунед ва дар ҳалли масъалаҳо ҳамеша аз маслиҳати мутахассисони соҳаи тиб истифода мебаред. ин ҷо шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.